Мана нархи кӯмур бо фурӯмдааст 1 сомону 10 дирам килограммаш. О, ҳолиам кони бодоманде. Акун оянда чӣ хел нарх мешаду чӣ хел не, мо хабаромо не. Кӯмурҳои вақташ будагишанда арзонишанда харид он албатта. Ана. Ана ҳезумоям нархаш ана як лабо 400, як лаботон 400? Як лабо 400 сомон. 2500 российский мешавад. 2500 российский. Номертон я? Ани? Мана. Имо пимонда ҳаяни одам ана. Инҷо шумо Россия заказ кара мегиртон, хонадома одам бурдан партоям. Мо ҳолиам шаҳри Кони Бодоманда. Ана ҳезума кафондагӣ ҳаён чане? 400 сомон як лабо. Арзонтарам мешавад. Уже ҳозир печкаҳои ҳаҷмаш майдатару инхел мувофиқ кара уже кафондагӣ, конкретно реза кара, ореза кара, тайёр кара мондагӣ. Ҳамба ҳеҷ хел дахмаса дар бораи он ки бензопила ё арра кун, соз, илабадав, улабадав, илоҷаш ваяш не. Проблемаш нест. Ана ҳама шароит муҳайё соз. Ҳама метавонитон аз Россия бо як бор гусудиан ҳамун номери дидагитон ба занг мезанитон, шумо заказ мекунитон, ин одам мебарам. Боз ҳезуми хушктар, ана хушк конкретно қоқ-қоқ ҳезумо ҳай. Нархаша? 400 сомон мана ҳамин як лабо. Тайёр тайёр ҳезуми қоқ. Хел вай намекунад, мағор пағор намекунад, мана печкава боб. Бо агар нархи ғӯзапаяю ғӯзапаяю хел чӯбу ва балои батар бурадагар ҳамона мо шумо хабардор мекунем. Чанд пули? 1 сомону 30 дирам. Ана 1 сомону 30 дирам орешка қирғиз сулукта. Дутон одамо гирифтагиҳоям ҳаям. Ана кӯмурҳои майда майда ҳозира печкаҳо ба мувофиқ. Ин яна бош паст. Худошон ин қирраҳош нанамусадагиш ҳамин ки майда майда ин кӯмури. Худаш орешка, худаш номаш ба худаш. Намоду қум не, хок не.